Салом ба ҳама подписчикони канали Саёҳат ТЖ, салом ба ҳама тоҷикистониён, ба ҳама мусофирони дур аз ватан. Парвардигор ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигаҳ дорад. Мо ҳозир дар 65 микрорайон назди магазинои Зебошкадаем. Худо хоҳад майда карда тарафи Сиём Мамол Булочни меравем, баъд майда тарафи Саховат мерем. моро ҳамроҳӣ кунед. дар канали мо Саёҳат ТЖ обуна шавед, лайк монед. ягон дархост дошта бошед, дар комментариёҳо нависед. мо иншоалло ба амри худо дархостҳои шуморо ки ҷое дар кораи сиёмка карда ба навор гирифта мегузорем, шумо тамошо кунед. худо нигаҳбон. рафтем. Панҷда туй будагем. Шасту панҷда туй буд. На гуфтум меравам ҳошинаҳоро мезанам ки соҳиб хона гуфту ки гуфтум ай тарафи арӯз гуфт ҷа хайматӯй ай тез гумшаем. гуфт ҳаҷа хайматӯй ай се мегум набошем. Акавия гуфтум гумушка Сиём Мамол. Сиём Мамол. Магазинои Сиём Мамол ай Сиём Мамол. Кофе. Магазинои назди Булочни. Церковь. Саховатҷон. Саховатда раҳа айнав кадистан.
بچه بیا حاجیان دا اومدیم. بگی دیگه میگه دیگه ششتن خونایی ریمون مویی را بینیم اونا برای مویا در اینترنت اخشوگی را خود سخاوت جان